Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Боварӣ дорем ки ба шумо писанд меояд. Аллакай шаби 5 ноябр дар Москва турнири ACI 131 баргузор мегардад, ки дар он варзигари тоҷик Азам Гафоров баромад хоҳад кард ва рақиби ӯ варзигари ҷавони бразилӣ Алан Гомес хоҳад шуд. Азам Гафоров рекорди 12-2 дорад ва ӯ дар охирон муҳорибаи худ зидди варзигари бразилӣ Чарлз Энрике вохӯрда буд ва бо қарори довару ғалабаро аз даст дода буд. Акнун Азам барои пирӯз шудан мебарояд. Рақиби ӯ Алан Гомеш боша рекорди 13-3 дорад ва ӯ дар охирон муҳорибаи худ бо Ленар Сулейманов вохӯрда дастболо шуда буд. Акнун Азам ва Гомеш рӯзи 5 ноябр беҳтарини худро муайян хоҳанд кард. Мо ба Азам Гафоров танҳо ғалаба орзумандем. Шаби гузашта UFC рейтинги худро нав кард, ки дар он мавқеи Хамзат, Чимаев ва Ислам Махачев тағйир ёфт. Хотиррасон мекунем ки баъди ҳар як турнир UFC рӯзҳои сешанбе рейтинги худро нав мекунад ва акнун биёед мебинем ки дар рейтинг чӣ тағйирот шудааст. Чӣ хеле ки мебинем дар вазни сабук чемпион Чарлз Оливера аст. Рақами 1 ҳоло ҳам Дастин Порье, рақами 2 Ҷастин Гейҷи, рақами 3 Бенил Дариуш ва акнун рақами 4 Ислам Махачев. Ислам як зина ба боло рафт, аз ҷои 5 ба ҷои 4, а Майкл Чендлер боша аз ҷои 4 ба ҷои 5 фаромад. Дар ҷои 6 боша Рафаэл дос Сантос, дар ҷои 7 Тони Фергюсон, а дар ҷои 8 боша Дэн Хукер. Яъне Дэн Хукер баъди мағлубият дар муҳориба зидди Махачев аз ҷои 6 ба ҷои 8 фаромад, а Рафаэл дос Сантос боша аз ҷои 8 ба ҷои 6 баромад. ҷои 9 Конор Макгрегор ва ҷои 10 Грегор Гиллеспи. Акнун боша мегзарем ба рейтинги вазни нимёна. Дар вазни нимёна чемпион ҳоло ҳам Камару Усман, рақами 1 Колби Ковингтон, рақами 2 Гилберт Бёрнс, рақами 3 Леон Эдвардс, рақами 4 Висенте Люк, рақами 5 Стивен Томпсон, рақами 6 Майкл Киеза, рақами 7 Хорхе Масвидал, рақами 8 Нил Мегни, рақами 9 Билол Муҳаммад ва акнун рақами 10 Хамзат Чимаев. Хотиррасон мекунем ки то муҳориба бо Ҷинглиян Хамзат дар рейтинг набуд, аммо баъди чунин ғалабаи дурахшон ӯ яку якбора дар рейтинг ҷои 10-ро ишғол кард. ва дӯстон бояд гуфт ки ӯ метавонад ки ситораи калони нави UFC шавад, чунки ӯ баробарои UFC хеле писанд аст ва ҳамчунин президенти UFC Дана Вайт гуфт ки барои ӯ муҳорибаи Хамзат Чимаев зидди Нейт Диаз хеле шавқовар аст. биён суханҳои Вайтро гӯш мекунем. Чимаев аз ҳама ҷанговари бартарӣ доштае ҳаст ки ман дар ҳаёти худ дидаам. ӯ дар UFC аз зарба сар додан ғалаба бисёртар дорад. Агар оиди дастгирии ӯ гап занем, пас чунин мегӯм. Охирон баромади ӯро ба муҳориба мо дар Инстаграм эфир кардем ва ин эфир аз ҳама эфирҳои рейтингии мо дар Инстаграм шуд. Барои ҳамин мо бо Нейт Диаз оиди муҳориба зидди Хамзат Чимаев гап мезанем ва агар ки Нейт розӣ шава, пас ин муҳориба 100% барои ман шавқовар аст, гуфтааст Вайт. дӯстон, ман фикр мекунам ки Диаз барои ин муҳориба розӣ намешавад, чунки Диаз дар стойка ҷангиданро дӯст медорад ва агар аҳамият дода бошен, пас ӯ зидди рақибони гӯштингир намеҷангад. ба ӯ чунин рақибон ба монанди Тони Фергюсон, Конор Макгрегор, Висенте Люк, Ҷастин Гейҷ маъқул аст. Аммо дӯстон, агар ин муҳориба баргузор гардад, шумо ба ғалабаи ки боварӣ дорен? метавонед фикротона нависен. дар канал обуна шавен то бо зуд хонободу сарбаланд бошен. дӯстон, аллакай чанд моҳ мешавад ки мо бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем, чунки шумо аз ширкати шифофармо метавонед доруҳои гиёҳии оригиналро дастрас кунед. дору барои хароб ва фарбешавӣ, барои дарди меъдаву гурда, барои дарди мушакҳо, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои ришмӯи сарбарорӣ ва дигар доруҳои даркории худро метавонед аз ширкати шифофармо дастрас кунед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед.